мақомот мегӯянд тундгароӣ дар ҷомеаи тоҷикистон наафзода аст ва бастани ҳизби наҳзати исломиро набояд ба хурофӣ шудани мардум рабт дод. озоди ҳизбҳое ки характери дини доранд сабаб нашудааст ки масалан ифротгароӣ хоста шавад. созмонҳои байнулмилалӣ мамнӯъ шудани ҳизби наҳзати исломиро дар тоҷикистон афзоиши тундгароии динӣ дар баробари исломи мӯътадил гуфтанд. комиссияи байнулмилалии озодиҳои мазҳабӣ мегӯяд дар 6 соли охир яъне аз замони ба иҷро даромадани қонуни озодии виҷдон дари даҳҳо масҷид дар тоҷикистон баста ва ба ҷойҳои ҷамъиятӣ табдил шуданд. масъулони кумитаи дин мегӯянд талоши онҳо на мубориза бо пайравони ислом балки бо афроди тундгарост ки қасди хароб кардани сохти конститутсионии тоҷикистонро доранд. имрӯз дар кули давлатҳои исломӣ амал карда истодан ҷудоӣ андохтан баъзе мазҳабхоҳон ки мехоҳанд ба тариқи ифротгарӣ бо тариқи террористӣ ба сари қудрат биёянд. дар ҳамин ҳол масъулини кумитаи дин танзими анъана ва ҷашну маросимҳо мегӯянд дар соли равон алайҳи 14 имомхатиб парвандаи ҷиноӣ оғоз шудааст ки асосан бо ҷурми узвият дар равияҳои мамнӯи салафия ва ихвоналмуслимин гумонбар буданд. با همون تشکیلات‌هایی که برای سودی عالی جمهوری ترکستان فعالیتشون در اون جمهوری ترکستان منگرده است علاقه مالی داشتن و در ارتباط بودن و تا اون زمانی که از جانب مقامات‌های قدرتی فعالیتشون آشکار نگردید اونها فعالیت را پنهان داشتن. вакилони дифои шахсоне ки бо айби тундгароӣ маҳкум шуданд мегӯянд онҳо дар пайи азияти ҷисмонии худро аъзои ҳаракати тундгаро эътироф карданд. ин боздоштҳо дар ҳолест ки мақомоти тоҷикистон бар ин боваранд ки мазҳаби ҳанафия нисбат ба дигар соири мазоҳиби исломӣ мӯътадилтар ва демократитар аст.